Бо номи ёди Худои меҳрубон салом. Умедвор ҳастам, ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам ҳастед. Ишқ, муҳаббат, зебоӣ ва нуру баракат дар хонадонатон. Боз барномаи Китобхон аст. Мо бо як суҳбати ҷадид дар хизмати шумо хоҳем буд ва ҳамсуҳбати имрӯзаи ман ҳастанд Маҳмудзода Суханвар. Суханвар, бори дигар ба барнома хуш омадед. Ташаккур, ки даъвати маро пазируфтед. Ман ба ин эътиқод ҳастам, ки дар кишвар бояд як барнома, як суҳбатҳои вижа, ки ҳамарӯза ин мавзӯъро пайгирӣ кунанд. Мо аз каму костиҳои соҳаи маориф бигӯем, аз пешрафтҳояш бигӯем ва аз тарзи дарсу омӯзгорон бигӯем. Чаро омӯзгор хеле хеле аҳамият ва муҳим аст? Чун пешрафтҳо, тағйиротҳо, дигаргуниҳо дар ҳама кишвар оғоз мешавад аз боғчаи бачагон ва аз мактаб. Агар омӯзгори мо, мактаби мо ва маорифи мо дуруст ҳисоби амал накунад, ҳама гуна барномаҳо, ҳама гуна назарҳо, ҳама гуна андешаву барномаҳо наметавонад кишвари моро ба пешрафт ноил кунад. Мо суханварро ба барнома даъват кардем. Суханвар як муҳаққиқ ҳастанд, донишманд ҳастанд ва номзад илм ҳам ҳастанд. Ба барнома даъват кардем, то бо эшон сари мавзӯи омӯзгор суҳбат кунем. Мешуд, ки мо омӯзгорҳои бузургсолтарро ба барнома даъват кунем, вале чун ташвиқу тарғиб барои насли ҷавон аст, мо мехоҳем бо шумо сари ин мавзӯъ суҳбат дошта бошем. Ва ба бинандаи барномаи Китобхон мегӯям, ки мо дар оянда шояд силсила суҳбатро дар мавзӯи омӯзгор ва мактабу маориф бештар кунем. Суханвар, аввал бигӯед, ки чӣ ҳолу аҳвол доред ва ҳамчун як омӯзгори ҷавон зиндагиро дар шаҳр чӣ гуна паси сар мекунед, ва бигзарем ба суҳбат. Ассалому алайкум, акай Далер. Ассалому алайкум, тамошобинони барномаи Китобхон. Хеле хушҳолам, ки маро дуюм бор даъват кардед. Албатта, аҳволам хуб аст, худо ба шукр, саломатиам бад нест. Ва имрӯз шумо гуфтед, дар бораи педагог кист каме суҳбат кунем. Педагог аз калимаи педагогус гирифта шуда: педа кӯдак, гогус бурдан. Яъне ҳамин мафҳум бори аввал дар Юнони қадим пайдо шудааст. Яъне ки вақте ки ғуломдорон, яъне ғуломи худро фарёд мекарданду, яъне кӯдакони худро медоданд, мегуфтанд, ки ҳамонро гиред, ба пеши омӯзгор баред. Яъне кӯдакро бурдан маъно дорад, яъне педагог. Шумо тасаввур кунед, ки агар мо ба таърих нигоҳ кунем, мо дар таърих панҷ форматсия дорем, яъне ҷомеаи ибтидоӣ, ғуломдорӣ, феодалӣ, капитализм, социализм. Яъне ки муаррихон исбот карданд, ки 99 фоизи ҳаёти инсон дар ҷомеаи ибтидоӣ гузаштааст. Агар тадқиқотҳо нишон доданд, ки дар ҷомеаи ибтидоӣ илму педагогика, яъне муаллиму шогирд набуд. Яъне аввалин мактаби, гӯем, илмӣ, устод ва шогирд дар давраи ғуломдорӣ пайдо шуд, яъне педагогус. Пас маълум мешавад, ки мо 1%, яъне ки ҳамон рӯзе ки омӯзгор пайдо шуд, яъне нур, рӯшноӣ пайдо шуду илм пайдо шуд. Яъне чӣ хеле ки Абдураҳмони Ҷомӣ мегӯяд дар шоҳбайташ: «Агар дар ҷаҳон набувад омӯзгор, шавад тира аз бехирад рӯзгор». Яъне омӯзгор кист? Педагог кист? Ман омӯзгор калимаи форсист, муаллим калимаи арабист. Яъне устод касоне ҳастанд, ки унвони илмӣ доранд, яъне истилоҳи устод дар донишгоҳ истифода мебаранд. Агар мо ба асрҳои миёна нигоҳ кунем, яъне мо педагогҳои машҳур доштем, масалан Саади Шерозӣ. Яъне метавонем инро педагог Бале. бигем, бале. Чунки шумо тасаввур кунед, ки китоби Саади Шерозӣ қариб 3 аср, яъне Гулистон ва Бӯстон, дар мактабҳои Хитой ҳамчун омӯхта мешуд. Покистон, Хитой, Ирон. Бале, яъне ки агар шумо агар дар интернет дида бошед, ман аҳамият додам, масалан, бузургтарин педагогҳои дунё унҷо овардааст: Конфутсий, Арасту, масалан, дигарон. Лекин киро? Саади Шерозиро наовардан ҷаба. Ман аз ҳамин нигарон шудам, ки чаро як педагоги бузурги форсро дар инҷо ҷо накарданд. Дар қатори педагогӣ машҳур ҷо накун, онҳоро педагогӣ медиҳанд, мегӯянд, инҳо педагоги аввалини ҷаҳон буданд, вале Саъдиро шомил накарданд. Яъне ба эътиқоди мо шумо, Саъдирам бо ҳама гулистонаш метавонад, ки ин қадар насла тарбия кард, як бузургтарин педагог бошад. Бале, умуман имрӯз агар дар расонаҳо, дар шабакаҳо, умуман ҳамин гирди забони мардум дар бораи омӯзгор, яъне сангзаниҳо ҳаст, агар аҳамият дода Бале, бошед. бисёр, бале. Махсусан барои омӯзгорои ҷавон, онҳо мегӯянд, дарк намекунанд аз педагогика чизеро. Бале, бинед, ҳамин мо вақте ки омӯзгор мегӯем, пеши назар шахсияти омӯзгор меояд. Яъне аз ҳамон вақте ки интернет пайдо шуд, шахсияти омӯзгор иваз шуд. Чӣ хел? Ман мефаҳмонам. Шумо тасаввур кунед, ки омӯзгор дар давраи шӯравӣ як мафҳуми бузург буд ва омӯзгор як, агар истилоҳи кӯча гӯем, як калаи пур аз дониш, яъне хазинаи пур аз дониш буд. Дар давраи шӯравӣ омӯзгор мегуфтанд, метарсиданд, масалан, ҳурмат мекарданд, эҳтиром мекарданд. Баъд аз оне ки интернет пайдо шуд, Хонанда медорад, масалан, бо воситаи компютер мавода 2 минута меёбад, ба омӯзгор муҳтоҷ нест. Яъне ки шахсияти омӯзгор як ябора тағйир ёфт, на ин ки дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё ин шуд. Масалан, ман ба наздикӣ дар ҳамин китобхонаи миллӣ бо як Матиас гуфтан, як педагог, муаррих будааст, педагог, муаллимиам кор карда будааст, гуфт ки: «Суханвар, шумо фикр накунед, ки масалан дар Тоҷикистони шумо фақат проблема педагогика аст. Дар Австралиям, гуфт, ки педагогика хеле дар ҳолати вазнин аст». Гуфтам: «Чаро?» Гуфт ки ҳатто, гуфт, дар Австралия мо дидем, ки баъзе, масалан, хонандао омӯзгорро мезананд. Шудастам хеле. Ман аз ҳамон ҷо хулоса баровардам, ки пас ҳамин буҳрони соҳаи педагогика қариб ки дар тамоми дунё ҳаст. Фақат дар кишварҳои, масалан, Чин, Ҷопон, Ветнам, дар он тарафҳо ҳамин буҳрон камтар аст. Чаро? Чаро? Хусусиятҳои миллишонро нигоҳ кардан ва аз нигоҳи хусусиятҳои миллишон педагогикаи худшон сохтанд. Масалан, мо, масалан, маорифи мо баъз як чанд сол пеш Амрикоро омӯхтанд, Туркия омӯхтанд ва баъзе давлатҳои Русия омӯхтанд. Дар ҳамин, яъне, тенденсия, дар ҳамин раванд мо гум кардем худамона, натонист мо. Ман фикри ман қатъӣ, мо бояд педагогикаи миллии худа бояд созем. Чӣ хел шакл мегирад ба андешаи шумо, пешфарз, яъне чӣ хел ҳамин педагогикаи миллӣ шакл мегирад? Мо дорем, яъне, заминаҳо, шахсиятҳое, ки аз он ҷо мисол бигирем ва ихона шакл бидиҳем? Мо дар китобҳо, масалан, дар ҳамин таҳқиқи асрори таҳсил ва таълим, Файзулло Шарифзода ҳамин масъала хеле баррасӣ кардааст ва гуфтааст, ки бояд мо чӣ тавр педагогикаи миллиро бояд созем. Ҳаст, ман бовар дорам, ки лекин Ҳамин чӣ метиҳад ба мо? Масалан, дар замоне ки мо гуфтем, ки қавитарин маорифҳои дунё вуҷуд доранд, ҳозир мо гуфтем, мебинем, кишварҳоро назар мекунем, доштани педагогикаи миллӣ ба мо чӣ медиҳад, ба илми мо, ба маорифи мо, махсусан ба тарбияи насли навраси мо чӣ дода метавонад? Бинед, ман, масалан, педагогикаи миллӣ гап мезанем, дар аввал дар ҳамин худи омӯзгор, яъне тарбияи ботинӣ аст. Яке аз хусусиятҳои педагогикаи, масалан, миллӣ, масалан, муаллим ғазабо бояд дар кадом ҳолат кунад, муаллим бояд ноумед набошад, муаллим бояд ғурур надошта бошад, муаллим бояд танбал набошад, муаллим бояд пессимист, яъне андешаи носолим надошта бошад, муаллим бояд якрав набошад. Яъне аз ҳамин тарбияи ботинӣ оҳиста оҳиста мо мепурем, шахсияти муаллима месозем. Яъне агар ҳамин омилҳоро муаллим надошта бошад, умуман муаллим хушбахт нест. Шумо тасаввур кунед, ки ман, масалан Яъне як нишонаҳои омӯзгори асил ҳамин аст? Бале. Яъне боз кадом нишона метавонад, ки мо бигӯем, ки ин омӯзгори асил аст, ана ин метавонад педагоги муҳим бошад, ин метавонад насли навраса тарбия кунад? Ҳамин нишонаҳош, ҳамин чизе, ки номбар кунед, ҳамин аст ё ки чиз дигарам изофа мешавад дар омӯзгори асил? Вале ҳамин омӯзгори асил, ҳамин омӯзгори асил тавлид намешавад, ина бояд ҳама донад. Омӯзгори асил дар рафти таваллуд таълим, бале, дар рафти таълим вай омӯзгори асил мешавад. Боз баъзе, масалан, омӯзгори калонсол, омӯзгори ҷавоне, ки мебиёнд, онҳоро хуб хуш қабул намекунанд. Онҳоро бояд тарбия кард, ки омӯзгори асил шавад. Ин, масалан, ина бояд Ҳамин бархурд чаро ҳамин гуна аст? Масалан, мо вақте ки бо омӯзгорои калонсол суҳбат мекунем, ҳамеша шикоят аз насли ҷавон мекунанд, ки онҳо меоянд, намефаҳманд, педагогикаро намедонанд, ахлоқшон дуруст нест ва ҳамеша нигарони аз ояндаанд. Фикр мекунед, чаро ҳамин бархурдо рух медиҳад дар мактабҳои миёна? Чӣ хеле ки Ушинский мегӯяд, ки шахсияти муаллимро коллектив месозад. Ин бисёр гапи бузург аст. Шумо тасаввур кунед, ки ҳоло як тенденсия, яъне раванде ҳаст, ки, масалан, ҷавоно бо калонсоло каме мувофиқ нестанд, чунки ҷавоно бо усули нави имрӯза хонданд ва калонсоло бо усули шӯравӣ. Усули дар усули шӯравӣ, масалан, тарзи усули ғайрифаъол буд, ки муаллим қаҳрамони асосӣ буд. Муаллим ба воситаи, масалан, китоб дониша интиқол медод. Ана усули имрӯза, масалан, усули интерактивӣ аст, шакли дар ҷаҳон машҳур аст, ки, масалан, муаллим дар дарс қаҳрамон нест. Чӣ хел? Масалан, мисол нигоҳ кунед, масалан, дар давраи шӯравӣ муаллим, масалан, дарс медод, масалан, панҷ шаш каса, як панҷ шаш кас қати ҷамъбаст мекард, мепурсид ё савол ҷавоб мекард. Ҳамун усули ғайрифаъола муаллим таҷрибадор оидаш баромада метавонист. Ана имрӯз, масалан, педагогикаи муосир талаб мекунад, ки муаллим бояд гурӯҳ кунад, гурӯҳҳо ҷудо кунад. Уҷо дарсҳо ҳаст, ки ман поёнтар гап мезанам. Масалан, дарси, масалан, аквариум, шакли усули дарс, чӣ тавр, масалан, аквариум истифода бурдан, масалан, баландгӯяк ё ки вебинарҳои нав, ин усулҳои нав баромадааст, ки лекин муаллим барои ҳамин дарсҳои гузарондан, як муаллим як хусусият дорад, ки, акай Далер, ҳар кас дарк намекунад. Масалан, шумо тасаввур кунед, ки як нишонаи омӯзгори асил, масалан, ман Хона меравам, конспект мекунам, презентатсия мекунам, 3-4 соат вақтам мерад. Тасаввур кунед, пагоҳ мерам, дарс метиҳам, дарси ман олӣ мегузарад, ҳама маро гӯш мекунанд, дарсро ай худ мекунанд. Лекин пагоҳаш, пагоҳи дига мешавад, ман рафт дарс диҳам, барои он ки дарс доштам, бояд ман тайёр бинам. Яъне мушкилии омӯзгор, яъне бояд ин ҳар рӯз ин амал бошад. Бале, омӯзгор яъне ки бояд аз ҳар рӯз илм, шумо медонед ки ҳар рӯз илм ма рушд мекунад, яъне илм нав пайдо мебад, муаллим бояд ҳамқадами замон бошад. Яъне ана ҳамин як масалан хусусияти муаллим омӯзгор, омӯзгори асил аст. Шумо гуфтед ки педагогика аз асри қадим, яъне аз давраи Юнони қадим пайдо шуд ва ин маънош ҳамон буд ки вақте ки ғуломон кӯдаконро ба дарс мебурданд, ҳамун хоҷаҳои кӯдаконашонро ба дарс мебурданд ва ҳамин калима пайдо шуд, оҳиста оҳиста вориди илм шуд ва имрӯз як илми калон ва як илми муҳим омӯхта мешавад. Ва ин боз чӣ хусусиятҳое дар худаш дорад аз ҳамун давраи таърихш? Агар мо имрӯз биёем ва як каме шарҳи васеътар битем, шояд ин барнома барои ҳамун ҷавононе ки омӯзгор мешаванд, онҳое ки мехоҳанд ин мавзӯъро дарк кунанд, каме фаҳмотар бошад. Яъне шумо агар акай далел аҳамият диҳед, масалан дар Юнон қадим пайдо шуд ва дар Миср ҳам як шакли мактабдории антиқа буд ва оҳиста оҳиста ҳамин илми педагогика дар фалсафа омӯхта мешуд то асри 17. Баъд аз 17 Каменский гуфтани олими чех ҳамин аввалин масалан китобро, дидактикаи бузург, баъд ҳамин китобро навист, баъд аз фалсафа баромад, ҳамчун илм шуд, ҳамчун илм. Яъне ки ҳамин Каменский як кӯдак, масалан то Каменския ба кӯдак уқа таваҷҷӯҳ намекарданд, мегуфтанд ҳам меомӯхтанд тамом, лекин нозукиҳои кӯдака, синну соли кӯдака, масалан шумо тасаввур кунед ки масалан кӯдак аз синни 3 солагӣ ман пайдо мешавад дар кӯдак, дар 7 солагӣ аллакай кӯдак тақлидкун мешавад, аз 13-14 солагӣ аллакай кӯдак асабонӣ мешавад. Масалан ҳамаи ҳамина оҳиста оҳиста масалан дар Аврупо омӯхтам, бисёртар омӯхтам. Яъне ки вақто ки ҳамин ҳозир баъзе олимҳо мегӯянд ки илми педагогика илм нест, ин санъат аст. Чаро? Яъне дар асри 17, аз асри 17 сар карда оҳиста оҳиста масалан ҳамин илм омӯхта шуд. Яъне гуфтанд ки муаллим бояд санъаткор бошад. Шумо тасаввур кунед, муаллим вақте доска медарояд, яъне овози муаллим, симои муаллим, ҳамон роҳравои муаллим аллакай ҳамин омӯзиш аст. Яъне илм, амал, таҷриба шуд. Яъне камес кам се чиза гирифт, ворид кард. Масалан дар асрҳои миёна, масалан дар масалан Сино, масалан аввал ибни Сино, педагог гуфтан мумкин аст, масалан хатар шогирд дошт. Он усулҳо масалан ба воситаи дин буд, масалан 70-80% усули тарбияи динӣ буданд, 20% мумкин илми дунявӣ. Масалан кам, масалан аз рӯи психологӣ, аз рӯи дидактикӣ дар ҳамун талаба кам аҳамият медоданд хонанда. Ана аз ин тараф масалан асри 17 баъд ҳамин кӯдака омӯхтан, яъне омӯзиши кӯдак гуфтан илм аст ин. Лекин баъзе олимҳо ина қабул накарданд. Як илми дига пайдо шуд, педагогика. Яъне ин бо зидди педагогика баромад ки не гуфтан бояд илми мо вай шавад. Як фаромӯш кардан, як олими амрикоӣ аст инам, асосгузораш. Дар асри 19 илм пайдо шуд. Зидди педагогика баромад, вақте ки Шӯравӣ аз 1971 ҳамчун давлат қабул шуд, яке бора педагогикаро қапид. Ҳамин усула қапидан. Баъд оҳиста оҳиста соли 30-чандум ин ҳамин педагогика умуман аз байн рафт. Чаро? Чунки дар ҳамин педагогика ду гурӯҳ олимҳо пайдо шуданд ки байни ҳамдигар зид шуданд. Гуфтанд ки масалан кӯдаке ҳаст ки вай ҳамун тарбияаш, яъне муносибаташ чизи генетикӣ дорад. Як гурӯҳи дигараш бошад гуфтанд ки не, бояд кӯдака бояд педагог тарбия кунад, вай метавонад ҳамун шахсияти уна созад. Баъд Шӯравӣ инам карду умуман ба илми педагогика қатъи рафтан. Ҳоло шумо худтон ба кадом назар бештар майл доред ҳамчун омӯзгори ҷавон? Яъне шумо хусусияти кӯдака дар ҳамун генетикаш мебинед, ҳамун аслаш мебинед, асолаташ мебинед, ё ки мегӯед ба ҳамун унвони як педагог мешавад кӯдака тарбия карда ба ҷое расон? Медонед, акай Далер, ҳамин илми педагогика илми тағйирёбанда аст. Як бисёр ман 10 сол шуд дар ҳамин соҳа таҷрибаи корӣ дорам, он қадар бисёр нест. Масалан аҷоиби ҳамин ки ҳамин баъзан нигоҳ мекунем кӯдака нағз мерада дар як раванди хуб нағз мехонад, хуб, яке бара тағйир меёбад, яке одобаш дига мешавад. Қинд аст, мушкил аст. Бовар кунед, ман офарин ба муаллимо мегӯям, офарин ба ҳамин омӯзгоро мегӯям ки бо кӯдако кор мекунад. Яъне ҳамин як китоб аст, Иноятхон як китоб дорад, тарбият. Дар ҳамин Иноятхон як чизи хуб гуфтааст ки буҳрони ҳамин синнусолӣ ҳамин муаллим агар ҳамин равоншиносия, психология натонад, нафаҳмад, вай умуман педагог нест. Мушкили ҳамин аст ки ман як мисол мебарам ба шумо. Масалан Синфи нӯҳ, синфи нӯҳ ҳамин давраи гузариша ка сар мешад ку, на бачаи хуб аст, ба тарбия аст. Вақте ки ягон тарбияи интиқодӣ мегӯем ку, интиқодӣ як тарбияи хуб аст, ва таъриф кардан, таъриф кардан, як камдиша гап мезанӣ, аллакай асабӣ мешавад, ҳайрон мешӣ, чаро асабӣ мешавад. Дига муаллим ҳамкорӣ мекунӣ ва муаллим бисёр таъриф кардааст, таъриф кардааст. Ҳамин мо дар кӯдакҳои ҳамин ҳозираи худамо тарбияи интиқодӣ ҳамин чиза кам тарбия мекунем. Яъне надорем тафаккури интиқодӣ дар мактабо надорем. Ин воқеан хуб нест аз чанд. Ба мо тарбияи техникӣ, тарбияи интиқодӣ сахт бояд аҳамият диҳем. Яъне ҳам тафаккури технологӣ бояд дошта бошанд, ҳам тафаккури интиқодӣ. Бале. Яъне ба вуҷуд оваранд дар кор ҳастанд дар мактабо. Ман чаро дар ин мавзӯи педагогика бо шумо зиёд баҳс дорем? Вақте ки мебинем як талабаи дар ҷоя хатокорӣ мекунад, ки дар ахбору шабакаҳои интернетӣ ин мавзӯъ баррасӣ мешавад, мегӯянд ин аслиш ҳамин аст, ки ҷавонон, омӯзгорои ҷавон илм педагогикаро наметавонанд, бо талабо сару кор карда наметавонанд. Аз ҳамин лиҳоз аст, ки бачаҳои мо бадахлоқ мешаванду мактабгурез мешаванду дарса хуб намехонанд ва дар илм як костагӣ эҳсос мешавад. Шумо фикр мекунед, омилиш ҳамин аст ё ки дигар омилҳо ҳам ҳастанд? Акун омилҳо бисёр ҳастанд. Якум, масалан, омӯзгори асил ҳамин аст, ки бояд бо дониш мусаллаҳ бошад, технология донад, психология донад, ҳамин се чиза донад ку вай ӯҳдаи дарс барои мебарояд. Масалан, Амонашвили яке аз педагогҳои грузини бисёр машҳур буд, як гапи зур гуфт, хусусан дар давраи шӯравӣ гуфтам ин гапа. Гуфт, ки ҷаҳон нав шуда истодааст, кӯдаконам нав шуда истодааст, аммо педагогика кӯҳна шудааст. Яъне шумо тасаввур кунед, ки технология ин қадар рушд карда истодааст, ки усулҳои нав, масалан, нози шумо аҳамият диҳед, хонандаҳо метавонанд, ки интернет, ютуб доранд, дарс тамошо кунанд, дарси ягон муаллима мераванд, ки муаллим вай як усули кӯҳна қад дарс метиҳад ва вай чӣ хел гӯш мекунад? Инам як мушкили бузург аст дар шароити ҷавонои мо, ки имрӯз тамом мекунанд, бояд худашон усулҳои нав фикр кунанд. Ва ҳамун 30 ё ки 25 ё 40 нафара ором дарондан ин кори саҳл нест, кори осон нест. Дар ин маҳорат дар санъат. Ман барои чӣ санъат гуфтам? Муаллим бояд санъаткор бошад, овоз қатъи актёр, масалан, таърих бошад, тавонад овози Чингизхона рол бозӣ кунад, математик бошад, мисолҳо қатъи. Ҳамин талаба бояд бекор наистад. Анам дарси интерактивӣ мегӯем мо, ҳамин чиза талаб мекунад. Яке аз баҳсҳое, ки имрӯз дар ҷумъа хеле матраҳ аст, мегӯянд, ки омӯзгорони мо хушбахт нестанд ва аз хушбахтӣ дур ҳастанд. Агар як ҷанбаи асосиша гирем, ҷанбаи иқтисодӣ боша, яъне кам будани ҳамун маошу зиндагии мушкил дошта бошанд омӯзгорони мо, ва омилҳои дигараш чӣ метавона бошад ба фикри шумо, суханвар, ки як омӯзгорро аз хушбахтиҳо дур мекунад, аз ҳамун шавқовар будани дарсаш дур мекунад ва бо дили сард меравад ба ҷои кораш, ва ин воқеан таъсири сахт дорад ба илми мо, ба маориф, ба ҷомеаи мо ва ба ҳамон кадрҳое, ки тарбия мекунад? Чун мо дар соли аллакай 35-ум истиқлол қарор дорем ва бояд мо як меваҳои хуб ин мактабҳои мо самар бидиҳанд. Чаро масалан мегӯянд, ки ҷомеа мегӯяд, албатта ин фикри ҷомеа аст, ба худи бисёри омӯзгорон ҳастанд, ки мегӯянд аз хушбахтӣ дур ҳастанд, аз ҳамон саодат дур ҳастанд омӯзгорони мо. Чӣ омилҳо ҳастанд? Бале, ҳамин ва кадом омилҳо ҳастанд? Равоншиносон аломати хушбахтиро муайян карданд, хусусан ба муаллимо ин бисёр рабт дорад. Масалан, 40% хушбахтӣ аз оила аст, мегӯянд, 40%, 20% аз китоб, китобое ки ҷадиде, ки одам месозад, 20% муҳит, 20% дигар аз коллектив, яъне ки дар маҷмӯъ 100% мешавад. Ман ҳамин мушоҳидаи ман нишон дод, ки ҳамин як 3-4 соли охир, яъне шикоятҳо бисёр шуда истодааст ва ҳукуматам айни ҳол охирон вақто дарк карданд, ки агар омӯзгор хушбахт набошад, хонандао хушбахт намешаванд. Ҳатто ҷомеа хушбахт. Ҷомеа хушбахт намешавад. Асоси ҷомеа омӯзгоро ҳастанд, тарбия. Бале, масалан, бинед, ҳамин омӯзгор мегуфтанд, ки қиблаи ҷамъият аст, омӯзгор пешвои ҷамъият аст, омӯзгор як, яъне як машъале дар дасташ ҳаст, ки аз муҳаббат, масалан, аз садоқат, аз ватандӯстдорӣ, аз ҳама чи ҳарф мезанад. Ҳама ба пеши муаллим меомаданд, маслиҳат мегирифтанд. Ҳамин чиз коста шуд. Чаро муаллим хушбахт нест? Ана ҳамин аллакай дар фикри ҷомеашиносонанд, дар фикри тадқиқотчиён. Албатта, масалан, ман як чиза урӯз хондам, мехоҳам бо ина давом метиҳам. Масалан, дар Ҷопон вақте атоми бомба заданд, Ҷопон шарманда шуд, тавони ҷанг дод. Якум, масалан, ҳукумати Ҷопон ба муаллимо вай карданд, муроҷиат карданд, ки мо ҳоло иқтисодамон кам аст, агар шумо, масалан, мо дастгирӣ кунед, ҳукумата шумо аз сидқи дил дарс тарбия кунед, мо оянда зур мешем. Ва шумо медонед, аҷиб чӣ шуд? Халқ ёрдам дод. Дар мо ҳамин чиз нест. Бовар, як маҷлис падар модар мешавад. Падар модар мешавад. Масалан, 20 та падар модар мо интизорем, се чор падар модар мебиёнд. Ман намедонам, барои чӣ. Он падару модаро мешинанд, мегӯянд, муаллим танқид мекунанд, мактабу муаллима танқид мекунанд. Яъне падаре ки аз паси дарси бачааш нест, мактаб ҳамкорӣ намекунад, назди омӯзгор намеравад, ҳатто намефаҳмад, ки ҳамон омӯзгораш чӣ ҳол дорад, ва мешинад, мегӯяд, ки ин мактаб намешавад, ин муаллим намешавад. Ҳамин коронавирус, ки ҳамин 2 сол пеш будан, қариб 3 сол пеш, ҳамин дар ҷаҳон исбот кард, ки беомӯзгор дунё намешавад. Шумо бовар кунед, 2 миллион ҳамин талабае ки мо дорем, 2 миллион, дар хона чанд қа банд буданд ку, падару модар ба дод омаданд, дар хона нигоҳ кардан натонистанд. Яъне ки беомӯзгор умуман ҷаҳон тира аст, на ин ки дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё. Ҳамин дарсҳои онлайнӣ, масалан, ҳаминам усули нав аст, лекин мегӯянд, забон аз забон, сухан аз забони Луқмон ширин аст, вақте омӯзгор қати суҳбат. Яъне ҳамкории падару модар суст аст бо мактаб. Ин яке аз омилҳое, ки дилсард мекунад омӯзгоронро, бо чӣ аст, ки онҳо хушбахт нестанд, омӯзгорони мо? Чӣ омилҳои дигараш метавона бошад? Хушбахт нестанд ба ин маъно, ки хушбахт намешаванд, агар ҳамин омилҳо вуҷуд надошта бошад. Яъне ки дар, масалан, дар яке синфҳо талабаҳо бисёри бад ҳастанд, ки омӯзгор ӯдаш баромада наметавонанд. Масалан, баъзе синфҳо ҳастанд, то 50 нафаранд, муаллим аз уҳдаи 50 нафарро идора кардан намебарояд. Яъне дар ҳамон илми педагогика ҳамин ҷоиз аст ё не? Дар ҳамон илме, ки, масалан, шумо аз нигоҳи мактаб, аз нигоҳи таҷриба, чӣ қадар бояд бошад ба фикр? 25 нафар бошад, бисёр бисёр кифоя. Ин зиёд аст, 25 нафар. Бале. Дигар омил ҳамон аст, ки омӯзгор бояд вай бошад, иқтисод бақувваттар бошад, яъне бо як чеҳраи болида ба дарс меояд, яъне аз хушбахтиам ҳарф мезанад, хонандаро барои рост ҳидоят мекунад. Яъне вақте ки агар омӯзгор нонаш таъмин бошад, либосаш таъмин бошад, хонааш гарм бошад, ман фикр мекунам, бо хушбахттар мешавад, бо дили пур ба мактаб меояду дарс мегузарад. Як баҳси дигар дар мо вуҷуд дорад ин шабу рӯзҳо, ин аст, ки ҷавонон шавқманд нестанд дигар, ки омӯзгор бишаванд. Агар ин раванд ҳамин хел давом кунад, мо шояд ба як буҳрони амиқтар фурӯ меравем. Барои шавқманд кардани гурӯҳе аз ҷавонони донишманде, ки биёянд дарс бидиҳанд, чӣ бояд кард? Шумо аввал гуфтед, ки хуб, он пеш омӯзгор як обрӯ дошт, як шахсият дошт ва шабакаҳои интернетӣ пайдо шуданд, ин чизҳоро аз байн бурданд. Оё шумо ягон, ҳамчун ҷавон, ягон пешниҳод аст, ягон роҳе доред, ки ҳамин ҷавонони донишмандро мо ҷалб кунем ба сӯи мактаб, ба сӯи мактабҳо? Чун имрӯз як баҳс дигарам аст, ки бисёре аз донишҷӯён меоянд, дар мактабҳои миёна дарс мегузаранд. Ҳамин аз нигоҳи педагогика ё ҳамун илме, ки шумо мегӯяд, чи аст? Яъне дуруст аст ин амал? Омӯзгор шахсията месозад. Ҳамин мақсади низоми имрӯза, яъне омӯзгор бояд шахсият созад. Масалан, дарси имрӯзаи интерактивӣ, яъне бо гурӯҳҳо, масалан, гурӯҳ кардану фикрҳои онҳоро гӯш кардану, яъне ҳуҷуми зеҳнӣ маъное бояд дорад, ки ман баҳсҳо, идеяҳои талабаҳои қабул кунад. Яъне 10 омиле, ки муаллим аз хушбахтӣ дур мекунад. Яъне хушбахтӣ мо ба кадом маъно аст? Ба он маъное ҳаст, ки ҳамин омӯзгора тамоми хонандаҳо аз ҳамон дур мебинанд, мегӯянд, муаллим хушбахт аст, муаллим асил аст. Кадом сифатҳо ҳастанд, кадом нишонаҳое ҳастанд, ки як омӯзгор вақте ҳамин чиза дорад, ӯ наметавонад омӯзгори муваффақ бошад ва наметавонад омӯзгори хушбахт ҳам бошад? Чӣ сифатҳо ҳастанд? Омилҳо бисёранд. Масалан, ба андешаи ман, агар омӯзгор ғазаболуд бошад, яъне ғазаб чизи хуб аст, ғазаб не ки одилона бошад, оқилона бошад. Дар кадом ҳолат бояд муаллим ғазаболуд шавад? Яъне бисёр шудан, ғазаболуд шудани муаллим, яъне суст будани ҳофизаи ҳамон муаллима нишон медиҳад. Ин қоидаи ҳамин аст. Дуюм, омӯзгор бояд якрав набошад. Масалан, баъзе хонанда мехоҳад идея худашро пешниҳод кунад, гарчанде ҳамон нодуруст ҳам бошад, бояд муаллим гӯш кунад, фикроша ислоҳ кунад. Сеюм, омӯзгор бояд танбал набошад. Омӯзгор ҳамвақт дар такомули илм бошад, ҳар чизи нава ёбад. Дигараш, омӯзгор бояд ғурур надошта бошад. Ғурурам ин барое ки ҳамин хонандаҳо ҳама ҷиҳатҳои омӯзгорро меомӯзанд, ҳатто либоспӯшӣ, сухан, муносибат. Барое ки кӯдак хотираш бақувват аст, ҳама чиз ба худаш вай мекунад, қабул мекунад. Дигар сифат, сифати омӯзгор, масалан, ҳасад надошта бошад. Ҳозир як проблема ҳамин аст, ки баъзе омӯзгоро худашон фикр намекунанд, масалан, дар пеши хонандашон дигар омӯзгор, масалан, ҳасад мебаранд, ғайбат мекунанд. Инам чизи хуб нест. Барои он ки ҳамин то синфи ҳафт ҳашта, ман мушоҳидаи ман аст, ҳамин педагог ҳама медонанд, на то синфи ҳафт ҳашта ҳамин муаллимо барои хонандаҳо идеаланд, меомӯзанд, улгӯанд, нигоҳ мекунанд. Баъд нигоҳ мекунанд, ягон камтар хато мекунанд, ку аллакай ай муаллим уже дур мешаванд. Ин уже мушоҳидаҳо нишон дод. Барои омӯзгор ҳамин сифатҳо, аз ҳамин сифатҳои бад бояд дур бошанд. Ина мегӯям, ҷанги ботинӣ. Мо бояд даруни худро аҳамият диҳем, хусусан омӯзгор. Омӯзгор бозор меравад, бояд хуш муомила кунад, балки ҳама омӯзгорро нигоҳ мекунанд. Ин шояд ин фикри андешаи ман аст, чаро ҳамин шахсияти омӯзгор нисбат ба пештара камтар коста шудааст, балки ҷавонои имрӯза имрӯз донишгоҳ хатм мекунанд, яъне дар муносибат, дар муошират танқисӣ мекашанд, дар ҳамин ҷиҳатҳо сустанд, балки ҷомеа аҳамият метиҳад. Масалан, Азия Плюс соли 2017 дар ҳамин маркази шаҳр пурсишнома гузаронд. 1654 волидайна пурсишнома гузаронд, ки омӯзгори асил аз нигоҳи шумо дар Тоҷикистон чӣ қадар ҳаст ё нест. Қариб 70-80% гуфтанд, ки омӯзгори асил кам аст дар мактабҳо. Ин соли 2017 буд. Имрӯз моро акай Далер чӣ нигарон мекунад, ки дар кӯчаҳо, дар бозорҳо, дар автобусҳо, дар ҳама ҷо, яъне касе бошад, эй муаллим, масалан, як муаллима нодида мегиранд. Ҳамин истилоҳи муаллим гӯё ба ҳама марбут аст. Яъне таҳқир, таҳқир, ҳамчун таҳқиромез, эй муаллим инҷа биё, эй муаллим чӣ кор кардааст? Як зан як кори бад кунад, эй муаллима инҷа биё. Бале, яъне ман зидди ҳамин шахсиятҳо ҳастам, ки кори муаллимро нодида мегиранд. Баъд онҳое ки масалан ҳамин муаллимҳоро таҳқир мекунанд, як рӯз биёянд дарс диҳанд, як рӯз дар мактаб бо кӯдакҳо дарк кунанд, ки муаллим кист, ин машаққате ки муаллим мекашад. Масалан, шумо бинед, агар хато накунам, сарвазири Сингапур Ли Люан буд, Ли Куан Ю. Бале, гуфта буд, ки мо масалан ман ягон мӯъҷиза накардам, мегӯяд, муаллимон мӯъҷиза карданд. Яъне ман ҳамин кардам, ки мартабаи омӯзгорро баланд бардоштам. Ҳамин худашон дигар. Яъне вазъи омӯзгорои мо аз вазъи ҷойгоҳшон ҳам дар ҷомеа хеле аҳамият дорад, на? Ҷойгоҳшон хеле ҷойгоҳи баланд бошад дар ҷомеа. Омӯзгор мартабаш бояд дараҷаи баланд бошад. Чӣ бояд кард, ки дарсҳо шавқовар шаванд? Махсусан пешниҳоди шумо, таъсири шумо барои омӯзгорони ҷавон чи аст? Онҳо чӣ кор кунанд, ки дарсшон бештар шавқовар бошад ва кадом усулҳои муосир ҳастанд имрӯз аз нигоҳи шумо, ки дарсро ҷолиб мекунанд? Аслан се усули таълим аст: якум ғайрифаъол, дуюм фаъол ва сеюм интерактивӣ. Дарси ғайрифаъол ҳам давраи шӯравӣ аст, хуб аст. Дар давраи шӯравӣ мо танқид намекунем, усулҳои хуб дошт, лекин масалан як гурӯҳ мардум, як гурӯҳ синф кор мекунанд, як гурӯҳ талаба, дигар масалан талабо қафо месоданд, онҳо муаллимо аҳамият намедоданд, духони ё сехони. Дар ин гурӯҳ, яъне усули аввал, муаллим қаҳрамони асосӣ буд. Дар гурӯҳи дуюм, дарси усули фаъол, ки муаллиму талаба баробар мешавад. Муаллим талабая гӯш мекунад, идеяша қабул мекунад, камбуди вайша гап мезанад. Дар усули сеюм имрӯз, ки фаъол аст, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин усула таблиғ мекунад, интерактивӣ ном дорад. Интерактивӣ. Интерактивӣ усул бисёр фарох аст, лекин мушкилиам дорад. Масалан, якум бояд доскаи электронӣ бошад. Масалан, доскаи электронӣ, масалан, аҷибиш ҳамин аст, ки хеле шумо медонед, технология ки далел чӣ хел рушд карда истодааст. Масалан, 10% он чизе ки мехонад талаба, 20% он чизе ки мебинад, 30% он чизе ки мешунавад ва 50% он чизе ки мешунавад ва мебинад. Тахта қатъӣ. Ва 80% чизе ки худаш мегӯяд ва 90% он чизе ки худаш месозад. Яъне интерактивӣ ҳамаро фаъол мекунад. Яъне зури интерактивӣ ҳамин аст. Хеле фаъол аст хонанда дар ин интерактивӣ. Бале, дар интерактивӣ фаъол аст. Лекин муаллим дар гузарондани ин усул камтар мушкилӣ мекашад. Яъне ки таълими айбозӣ, яъне бояд тавонад ба роҳ монда. Муаллим ҳамчун дар ҷой ҳамчун гӯем довар аст. Яъне нашавад, ки фақат ба бозии холӣ табдил шавад, яъне бояд дар дохилаш илм бошад, бозие ки ба илм бибарад. Бале, инҷа масалан гурӯҳ мешавад. Масалан, шумо аҷоибии ин бозӣ ҳамин аст, ки дар масалан дар давраи шумо мегуфтанд, ки муаллим субъект, талаба объект, лекин дар имрӯза ҳар ду субъект ҳастанд. Яъне шахсиятсозӣ аст. Муаллим наздик мешавад талаба, дар дилша мефаҳмад, масалан идеяша мефаҳмад. Масалан, ҳамон талабае ки ҳеҷ гап намезанад, ку ҳеҷ намедонад, ҳамон ба масалан як бозӣ аст, аквариум, бозии нав. Касе ки ширкат намекунад, дар охир шарм медиҳад. Масалан, бозия муаллим мегӯяд, кани ту аквариуми, масалан кани гап зан, мегӯяд, ки масалан ман ба фикри ман ҳамин дарс зур гузашт. Муаллим мегӯяд, чаро? Масалан, ҳамин хел маъқул шуд. Яъне ҳамин одаме ки суст буд, ҳамонам бояд гап занад дар ин бозӣ. Калонсолон ба ин назаранд, ки мегӯянд як барьер ҳам бояд бошад, як сарҳади сурх ҳам бошад. Агар ин байни талаба омӯзгор набошад, махсусан дар ҷомеаи шарқӣ наметавонад самари хуб дошта бошад. Назари шумо ба ин чи? Бале, мо аслан одами шарқӣ ҳастем, мардуми шарқӣ ҳастем. Дар сиёсатнома мулк бесиёсат намешавад. Ҳамин талабаям агар каме наздики бад шуданам, ин проблема мешавад. Яъне Ҳазрати Муҳаммадам хуб гуфтааст, омӯзгор дар ҳолати масалан ҳамун ки талаба масалан камбудӣ мекунад, вақт талаба намегуфтан, масалан ҳам толиб илм ягон проблема кард, бояд мо каме чеҳрамон аллакай фаҳмонад, чеҳрамон фаҳмонад ки мо розӣ нестем ин кор. Маънои задан неву задан қати ҳама кор ҳал намешавад. Мегӯям ки ба гап нашуд, ба лат ҳам намешавад, матали афғонӣ ҳам ҳастам хеле. Барои ҳамон чеҳра қати, барои чи омӯзгор санъаткор бошад? Масалан талаба гуноҳ мекунад, муаллим чеҳра қати уже фаҳмонад, сиёсат қати, задан қати не. Барои ҳамон дар ҳолати хубӣ чеҳраи хуб, дар ҳолате ки кори бад кард, муаллим бояд чеҳраи бадша нишон диҳад. Албатта суханвар ин мавзӯъ хеле васеъ аст, мо шояд бо силсила барномаҳо дар ин мавзӯъ мекунем. Ман мебинам чанд китобҳо бо барнома овардед ва ин китобҳоро чаро интихоб кардед ва чаро тавсия медиҳед ба омӯзгорони ҷавон ин китобҳоро? Бале, дуруст акай Далер. Масалан китоби Файзулло Шарифзода, доктори илмҳои педагогика, таҳқиқи асрори таҳсилот ва таълим, бисёр суханҳои хуб дар бораи педагогика, хусусан барои омӯзгорони ҷавон ёрдами хуб аст. Ва аҷоибии китоб дар он аст ки тамоми масалан самтҳо аз қадим то имрӯз, ҳатто муосир, ҳатто кишварҳои абарқудрат ки маорифашон дар сатҳи баланд аст, таҳлили хуб карда шудааст. Ин китоб аз куҷо метавонам биёванд мардум? Ин китоб хеле тиражи калон қад чоп шудааст акай Далер, масалан 500 дона соли 2020 дар китобхонаи миллӣ, масалан дар китобхонаи мактаб. Яъне барои садҳо ҳазор омӯзгор тиражи калон аст. 500 та кам аст. Ин ҳатто ночиз аст бигем дар барои китобу китоб хондан. Ва хеле афсӯс ки ин гуна китобҳои хуб, ин гуна китобҳои лозимӣ 500 адад нашр шудааст. Ва даъвати мо аз ин онҳое ки мехоҳанд ба самти маорифу омӯзгорон кӯмак кунанд, ҳадди ақал ина 2-3 ҳазор нашр кунанд, ба омӯзгорои ҷавон тӯҳфа кунанд, онҳо бихонанд, шояд кори хубе мешавад. Хуб, китоби дигар? Баъд аки Далер як чиз мехоҳам гап занам, он як чиз ҳамин ба ман ҳамин як чиз монд ки масалан Гёте мегӯяд ки хонанда аз дӯстдоштааш меомӯзад. Бинед, ҳамин хонанда кай ба илм шавқ мекунад? Вақте ки муаллима дӯст медорад. Муаллим агар мактаб, коллектив, талабаи дӯст дорад, муаллим яъне асил аст. Вақте муаллим мактаба дӯст надорад, вай муаллим асил шуда наметавонад. Фақат ба хотири як маош як чиз равад биёд, он наметавонад илме бидиҳад. Хуб, беҳтарин сухан. Китоби дигар? Ин китоби бисёр хуб аст, гарчанде ки дар соҳаи тиб бисёр равона шудааст, лекин як мавзӯъ дорад дар бораи депрессия, мавзӯи калон. Хусусан Роберт Лихи, ман як чиз ба ман маъқул шуд ки ман акай Далер, аҷоиби китоб дар он аст ки хусусан дар Аврупо як проблемаи калон дар он аст ки талабаҳо, хонандо ба ҳолати депрессия бисёр афсурдагӣ. Бале, афсурдагӣ. Афсурдагӣ аз чӣ? Аз телефон. Масалан дар Тоҷикистон ҳам ҳамин чиз бисёр аст. Яъне имрӯз мушоҳида мешавад афсурдагӣ дар байни хонандаҳо? Бале, бале. Масалан ман чиз аҳамият додам, хонанда аз мактаб мебарояд, масалан мактаб 5-6 соат нигоҳ мекунад, мебарояд, хона меравад, либосашро мекашаду. Масалан мо агар Далер агар даёдтон бошад, масалан мо шумо майда будем, бозӣ мекардем, чархак бозӣ мекардем, бо ҳамсифо муносибат мекардем. Яъне ҳамон вақт суҳбат шахсията месохт. Яъне ана вақт инҳо мераванд бисёр бо телефон дар хонаҳо мешаванд, дар кунҷ телефон бозӣ мекунанд, ҳамон афсурдагӣ, дигар суҳбат кардан қади дигарро намехоҳанд. Ҳатто ягон мо дар ҳамон ҳолатҳои дарс масалан қадшон ягон суҳбат мекунем, як ябра асабӣ мешаванд. Ана ҳамон телефон ба афсурдагӣ меорад, мерасонад. 4-5 соат чон дар ҳамин меравад, ҳам ягон чи ба даст намеоранд, ҳам афсурда мешаванд, депрессия. Дигар донишам қабул кардан, донишам қабул кардан ин мушкил талабо баъзе газ касе ки бисёр қати истифода мебаранд телефон. Падару модар бояд рӯзи ин чи ҷиддӣ аҳамият диҳанд ки ин метавонад оянда як мушкилиҳои калон, ҳатто мегӯянд ба худкушӣ оварда мерасонад нисбати баъзе талабаҳо. Яке аз омилҳое ки худкушӣ зиёд мешавад ҳамин афсурдагии шадиде ки имрӯз наврасону ҷавононро фаро гирифтааст. Китоби дигар? Ин Саъдулло Носиров муаллифи ин китоб аст. Китоб аҷоибиш дар он аст ки масалан ҳамин Саъдуллоев, масалан синф як хатогии муаллимои мо дар он аст ки ман ҳамина мушоҳида кардам, масалан синф 5 дарс метиҳад, муносибате ки синф 5 қатӣ мекунад бо синф 8 қатӣ ҳам муносибата мекунад. Яъне мумкин нест. Психологияи синнсолия бояд муаллим хуб донад. Масалан синф 10 қатӣ бояд чӣ хел муносибат кардан дар кор, синфи 5 қатӣ чӣ хел муносибат кардан дар кор. Хусусан муаллимои ҷавон ҳаминаи сарфаҳм намеранд. Ин бисёр чизи муҳим аст. Вақте ки мо психологияи синнсолия намедонем, мо бисёр иштибоҳои калон мекунем дар мактаб. Дигар китоб Як чиз дигар ман мехоҳам суханро пурсам. Шумо дар ҳамин барнома бисёр аз равоншиносӣ ёдовар шудед. Яъне хеле муҳим аст, яъне барои омӯзгорон аз илми равоншиносӣ бохабар будан, яъне як калиди муваффақият аст. Ин бояд хеле ҷиддӣ омӯхта шавад ин масъала. Бале. Илмҳои равоншиносӣ. Равоншиносӣ як илме ҳаст, ки аввал аҳамият наметоданд, ҳам як 20 сола охир, не ки имрӯз дар ҳамин ҷаҳони имрӯза илми равоншиносӣ дар шахсиятсозӣ чизи роли калидия бозӣ мекунад. Аввалин дараҷа. Бале, ҳамин барои шахсият сохтан, барои чи, масалан, хусусан барои муаллим. Бинед, муаллим, масалан, на ин ки фақат, масалан, ҳамун симои зоҳирии хонандая, ҳатто ботиниш қати кор кунад. Ҳатто муаллими зур, шумо як тамоша, чанд сол пеша кинои туркӣ буд, «Муаллим». Бале. Як фазои иттилоот як гӯем тағйир дод. Муаллим, масалан, хонандаш проблема дорад, мерақати падару модараш суҳбат мекунад, проблема ҳал мекунад. Фидоӣ хеле муаллимо. Филмҳам нақш доранд. Бале, барои ҳамин ман имрӯз мехоҳам, ки мо бояд филмҳое созем, ки яъне ҳаёти муаллима таҷассум кунад, кори муаллима бо хонанда муайян кунад. Ҳамхел филмҳо барои мо хеле заруранд. Китоби дигар? Ин китоби нав аст, китоби ҷадид аст, «Тарзи шавқовар бо истифода аз усулҳои инноватсионӣ». Бисёр китоби хуб аст ва ман маъқул шуд. Масалан, ҳамин се шакла, ки манам номбар кардам, фаъол, ғайрифаъол ва интерактив, хеле муфассал шарҳ додааст бо мутобиқи стандарти имрӯза. Масалан, дарсҳое, ки имрӯз рӯз ҳар рӯз як дарси нав пайдо мешавад, масалан, ҳаракати брауни, аквариум, ҳуҷуми зеҳнӣ, масалан, вебинарҳо, он қадар дарсҳо ҳастанд, ки бовар кунед, агар ҳама ба мо гузарем, нур ало нур мешавад. Шумо тарзи суҳбат мекунед, барои ман як омӯзгори афсонавӣ метавед ва шумо дар маркази шаҳр ҳастед. Ҳоло ман меравам ёди ҳамун деҳа, ёди деҳаҳои худмон, ёди омӯзгорие, ки унҷо дарс метаҳанд, ва ҳоло фикр мекунам, ки то куҷо онҳо аз ин навовариҳо, аз ин илм огоҳанд, ки мо ҷаҳон чӣ қадар бо суръат пеш меравад ва унову хонандаҳо дар чӣ ҳол ҳастанд, ки каме барои ман тасаввураш ғайриимкон аст. Ман гуфтам, шумо мисли як омӯзгори афсонавӣ, як омӯзгори ҷавони афсонавӣ барои мо метавонед. Шояд барои хонандаву бинандаи китобхонам шумо афсонавӣ метавонед, ки дар воқеъ мо ҳамин гуна омӯзгорое дорем, ки мусаллат ҳастанд бо ҳамин донишгоҳ. Дар охир як чиз воқеията бигем, ки чанд дарсади ҷавонони омӯзгор мисли шумо ҳастанд? Шумо худтон дар мактаб кор кардед. Фақат мехоҳам пӯсткандаю рӯйканда ба ҳамин суол ҷавоб дид, ки воқеан чӣ қадар омӯзгорони ҷавони мо ҳамин хеле мусаллат ҳастанд бо китобу бо донишу бо илм? Ростӣ, акай Далер, як саволе додед, ки ҷавоб додан мушкил аст. Акай Далер, як ман ки дар ҳамин шаҳр, масалан, хондам, таҳсил кардам, дар ҳамин шаҳр дарс метиҳам, шароитҳои шаҳр хеле хуб аст. Масалан, ман дар гимназия дарс метиҳам, масалан, доскаи электронӣ ҳама синф дорад. Масалан, дар деҳото, масалан, дар кӯҳистоно аз ин чизо маҳруманд, онҳо наметавонанд, ки хеле дарсҳо гузаранд. Не, манзури ман аз худи омӯзгорон аст. Ҳоло ман шароиташа ку як тараф, шароиташ ба худи маълум, мардуму ҷомеа маълум аст. Ҳамун омӯзгоре, ки шумо ҳамкурсо доштед, шумо донишгоҳи омӯзгорӣ хондед ва семинарҳо меравед, шояд аз дигар ҷо ҳам суҳбат мекунед. Фикр мекунед, чанд дарсад тахминан мо омӯзгорое дорем, ки ҷавонноша ман дар назар дорам, ки бо ҳамин гуна донишҳо мусаллат ҳастанд ва китоб мехонанд, ҷустуҷӯ мекунанд? Мо тақрибан намебинем, мо на дар китобфурӯшиҳо, на дар китобхонаҳо тақрибан намебинем омӯзгорон, махсусан омӯзгорони ҷавонро. Аз ин лиҳоз аст, ки шумо барои ман як шахси ба қавли фантастикӣ метобед. Чӣ қадар бисёр васф кардед. Албатта, акай Далер, агар мо 25 нафар донишгоҳро хатм кардем, дар ҳам дипломи омӯзгор нависта донишгоҳи миллӣ, мумкин аз ҳамин 25 нафар мумкин як 10 нафар, ман пурра намедонам, як 10 нафар шояд омӯзгор шудам, лекин аз ҳамин 10 нафар як панҷ шаш кас монда аст. Яъне омӯзгорӣ, медони, як усул дорад, як хусусият дорад. Ҳамин бисёр одамо, бинед, агар ҳам як сол баъд метавонад ҳама то ҳама омӯзгор шавад, ҷомеа пур аз омӯзгор шавад, ҳама, яъне тоб оварда наметавонад. Махсусан боз дар шароитҳои мо, ки хеле мушкил аст омӯзгор шудан. Хусусан ҳамин, масалан, тарбияи имрӯзаи ҷавонон мушкил аст. Бале, ин ду китоби охирро аз куҷо метавонанд омӯзгорон дастрас кунанд? Ин китоб ҳамин муаллифаш ба ман тӯҳфа кард, Раҷабов Гапаросӣ, бо соядасти худаш. Муаллиф равоншинос хеле хуб ҳастанд, дар такмили ихтисосии маорифи шаҳри Душанбе, хато накунам, дарс метиҳанд, дар донишгоҳи миллӣ ҳамчун равоншинос дарс метиҳанд. Метавонанд худи муаллиф ин китобро шояд дастрас кунанд. Ин китоби Саъдулло Носиров аз худи муаллиф метавонанд дастрас кунанд? Ман ина худам аз дасти муаллиф ҳамчун соядаст гирифтам. Яъне хуб аст, ки ба шумо китоб тӯҳфа мекунанд. Бале, ман ино гап рости дар гимназия як семинар гузаронда будам, «Этика ва эстетикаи педагогӣ». Ҳамин ду муаллифро даъват кардам. Ман як хоҳиш дорам. Ҳамин дар тамоми мактабҳои ҷумҳурӣ, агар мо 130 ҳазор мактаб, 130 ҳазор омӯзгор дорем, қариб 79% омӯзгорон занҳо ҳастанд, мардҳо камтаранд. Ҳамин шахсияти муаллим, муаллима директор коллектив месозад, семинаро қатъӣ. Агар ҳамин директорои зур ба мактабҳо оянд, онҳо ранги худашон омӯзгор меёбанд. Чиз ки гапи хуб дорад, акай Далер, ҳамин муаллим, фазои муаллим озод бошад, муаллим шахсият месозад. Муаллим бояд дар фишор набошад. Яъне озодиҳо дошта бошад, озод бошад. Баъд дигараш, ки ман то ҷое мефаҳмам, ки хай, ман дар гимназия кор мекунам, чизо нест дар онҷо, баъзе муаллима ба корҳои, масалан, сеюм, чорум дараҷа ҷалб мекунанд, ин чиз хуб нест. Бале, ҳамин чизо муаллим озодтар бошанд, хеле хуб мешавад. Ташаккури зиёде дор мешавам. Бори дигар дар суҳбат бо мо буданд Маҳмудзода Суханвар. Ба барнома хуш омадед. Ин барномаи «Китобхон» буд. То барномаи оянда дар ҳифзу паноҳи Худо бошед. Худо ёру овар.